мисоли навбатӣ додашторо мебинем. кунҷҳои 50 доштааст. Як хусусият додашудааст. Ин хусусият чи аст? AOC се маротибаи COB. Агар ман инро А гӯям, ин кунҷ CA мешавад. Ин дода шудааст. Ҳамин хусусиятҳои истифода бурда X-ро меёбем. Чӣ кор мекунем? Аввал кунҷҳои амудиро истифода дорем. Агар инҷа 30 бошад, инҷаам 30 градус мешавад. Агар инҷа 50 бошад, инҷаам 50 мешавад. биёин А-ро ёбем. Баъди А-ро ёфтам, X-ро ёфта метавонем. Чӣ кор мекунем? 4A ҷамъи 30 ҷамъи 50 баробари 180 мебошад. Ин мешавад 80 100 А баробари 25 мешавад. А-ро ёфтем. Акнун ду кунҷи даруна ба як кунҷи беруна баробар аст. Яъне 30 ҷамъи 3А ба як кунҷи беруна баробар аст. Яъне мо чӣ кор мекунем? 30 ҷамъи 3А ин 75 мешавад баробари X, яъне X баробари 150 аст.